салом дӯстон, рӯз аз рӯз дунё бештару бештар аз техника вобастагӣ дорад. ҳатто як рӯзро бе онҳо тасаввур кардан хело душвор аст. агар аз як тараф ин хуб бошад, аммо аз тарафи дигар не. даврони кӯдакиро ба ёд доред, дар зодирӯз ба табрикоти шумо омада тӯҳфаҳо медоданд. ҳоло бошад танҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо суханҳое аз интернет копия кардаашон табрик мекунанду халос. бале, техника ҳама ҷоро фаро гирифтааст ва футбол аз ин чиз дур нест. вақте сухан оиди роботҳои футболӣ меравад, мо Холланду, Левандовски ва ё Роналдуро дар назар надорем. ин дар ҳақиқат роботҳо мебошанд. рости онҳо ҳоло танҳо барои дилхушӣ ҳастанд. шинос шавед, ин робот дарвозабон. не, ин номи ягон филм нест, аммо онро маҳз ҳамин хел ном гузоштаанд, ки бо механизми зерин кор мекунад. ду камера ҷойгиршавии тӯбро муайян мекунад, ки ин маълумотро ба компютер медиҳад. система ин маълумотро хонда, самти ҳаракати эҳтимолии тӯбро пешгӯӣ мекунаду дарвозабонро ба тарафи лозима ба ҳаракат медарорад. маҳз бо чунин робот футболбозони профессионалӣ рақобат карданд. ҳоло биёед бубинем, ки кадоме аз онҳо боқувваттаранд, футболбозон ё роботҳои беҷон. акнун ки оиди роботҳо гап задем, бояд қайд кунем, ки мо робот нестем, вале кӯшиш мекунем, ки ҳамарӯза шуморо дар ин канал бо видеои ҷолиби футболӣ хурсанд кунем. дар ивази ин аз шумо танҳо лайк мондан ва обуна шуданро дар канал талаб дорем. реал мадрид бешубҳа яке аз фаворитҳои ла лига ба шумор меравад ва муҳим аст, ки дар қисмати боқимондаи мавсим хол аз даст надиҳанд. ҳар як рақобат барои дастаи шоҳона муҳим аст. имшаб онҳо бозии охирони худро дар соли 2021 зидди Атлетик Билбао баргузор хоҳанд кард. тамошои ин ва дигар рақобатҳоро ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. маълумотҳои зарура дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. дар куҷо Вячеслав Малафеев ва Роналдиньо метавонанд дар як даста бозӣ кунанд? бале, танҳо дар рақобат зидди роботҳо. легендаи футболи рус одатан худаш дар дарвоза истода голҳоро бармегардонад, аммо ин дафъа ӯ аз тарафи муқобил меистад. Малафеев дар рақобат бо робот тасдиқ кард, ки ҷои ӯ дар дарвоза аст. пас аз он ки Вячеслав натавонист ҳамчун футболбоз ба робот гол занад, ӯ тӯбро ҳатто бо дасташ партофт, аммо нашуд. ҳамин тавр ӯ ба тақдир тан доду ҷои худро барои Роналдиньо холӣ кард ва акнун дар муқобили робот Роналдиньо аст. ӯ кӯшиш кард то бо якчанд зарбаҳои дақиқ дарвозабони роботро фиреб диҳад, аммо нашуд. чунон ба назар менамояд, ки ӯ тамоман хуши зарбазанӣ надорад. ҳатто кампири 90-солаи ҳамсояамон аз ӯ беҳтар зарба мезанад. пас аз ин Роналдиньо кӯшиш намуд то зарбаҳои худро қавитар кунад, аммо бенатиҷа. магар роботҳо дар ҳақиқат ҳамин қадар хуб дар дарвоза меистанд? ҳоло 2-0 ба фоидаи роботҳо. қувваи худро зидди дарвозабони робот ҳамчунин як фристайлери кӯчагини санҷиду нишон дод, ки чӣ тавр ба онҳо гол задан мумкин аст. пас аз якчанд зарбаҳои санҷишӣ ва финт бо кросовка, фристайлер фаҳмид, ки бо робот бо қувва неву бо ҳила гол задан мумкин аст. камераҳо чунон кор мекунанд, ки робот ба самти ҳаракати тӯб меҷаҳад, аммо вақте тӯб дар вақти ҳаракат ба ягон чиз, мисол ба газон бархӯрда самташро дигар мекунад, робот ҳеҷ кор карда наметавонад. маълум шуд, ки ба ҳар ҳол роботҳо ба реаксияи хубашон нигоҳ накарда, боз ҳам ақл надоштани худро тасдиқ мекунанд. ҳисоб 2-1 ба фоидаи роботҳо. нафари навбатӣ барои рақобат бо робот Антуан Гризман. аҷиб аст, ки чаро ӯ аз техникаи зарбазании фристайлер зидди робот истифода накард, вале Антуан роҳҳои дигари фиреб додани дарвозабони роботро пайдо кард. ӯ якбора бо ду тӯб зарба зад. шояд касе гӯяд, ки ин мумкин нест ва зидди қоидаҳо аст, аммо бубинед, ки дар полуфинали Евро, ки дар он Англия зидди Дания бозӣ кард, чӣ ҳолат рух дод. якбора ду тӯб дар майдон буд. агар дар чунин мусобиқа мумкин бошад, пас чаро зидди роботҳо мумкин набудааст? ҳисоб 2-2 мусовӣ. акнун навбат мерасад ба Неймар. ӯро аз робот фарқ кардан душвор аст, зеро ҳардуи онҳо афтиданро дӯст медоранд. мо аллакай дидем, ки дарвозабони роботро бо роҳҳои гуногун фиреб додан мумкин аст, бо техника, ҳила ва зарбаҳои дақиқ. футболбози ПСЖ аз он роҳҳо истифода накарду бо методҳои худ амал намуд. ӯ бо зарбаи ниҳоят шадид ва дақиқ ба кунҷи дарвоза тавонист гол занад. пас аз кӯшишҳои зиёд ӯ тавонист якчанд гол занад. ҳисоб 2-3 ба фоидаи футболбозон. биёед акнун рақобати роботро зидди инопланетянин тамошо кунем. не, ин рақобат аз ягон филми фантастикӣ нест. сухан оиди Лео Месси меравад. ҳатто ӯ дар аввал натавонист роботро фиреб диҳад, аммо Лео ҳеҷ гоҳ тан намедиҳад ва то охир меравад. ӯ 7 тӯби тиллоӣ дорад, наход роботро фиреб дода натавонад. бибинед, ки ӯ чӣ хел зарба зад. хайрият дар дарвоза робот аст, на ин ки одам. суръати тӯб
132 км/соат буд. Агар одам мебуд, ба майдон дарҳол духтурон меомаданд. Роботам фаҳмид, ки бо Месси шӯхӣ кардан дар кор нест ва якчанд гол сар дод. Бинобар ин Лео бо боварӣ аз ҷиҳати психологӣ ҳатто роботро шикаст дод. Акнун биёед натиҷабардорӣ кунем. ҳисоб 2-4 ба фоидаи одамон. ғалабаи мушкил ва пур аз ҳилла, вале ғалаба ин ғалаба аст. Ба ҳар ҳол ягон робот наметавонад бо одам баробар шавад. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Беҳрӯз Артиков. Хайр то барномаҳои оянда.